Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рамзи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидани солҳои 2019-2021-ро бо мақсади муаррифии ҳамаҷонибаи иқдоми мазкур тасдиқ намуданд. рамзи мазкур аз ҷониби иттифоқи рассомон ва устодони донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон таҳия ва пешниҳод гардидааст. гирдогирди рамзро се хати доирашакли сурх, сафед ва сабз фаро гирифтааст, ки таҷассумгари парчами давлатӣ маҳсуб меёбанд. Инчунин ду хати иловагии доирашакли кабудранг ва 7 ситора низ рамзҳои миллиро ифода мекунанд. дар гирди рамз бо забонҳои тоҷикиву англисӣ солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ 2019-2021 навишта шудааст. дар маркази доира ҷузъиёти асосии рамз кӯҳҳои сарбафалаккашидаи Тоҷикистон, офтоби оламтоб, манзараҳои зебои ҳаёти деҳот, роҳу нақбҳо ва сайёҳ чун нишонаи рушди сайёҳӣ, рубоб, кӯза ва анору ангур ҳамчун рамзи кишоварзӣ ҷой дода шудааст, ки таҷассумкунандаи макони меваҳои шаҳрбор будани диёри зебоманзари Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ҳамзамон мусаввараҳо бо нақшу нигорҳои миллӣ оро дода шудааст, ки идомаи ҳунарҳои мардумӣ мебошанд. дар маҷмӯъ рамзи мазкур 4 ҳадафи стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон расидан ба истиқлолияти энергетикӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, раҳоӣ аз бонбасти коммуникатсионӣ ва саноати кунонӣ бо суръати мамлакатро бо тасвир кардани дарғот, нақб, роҳ ва меваҷот истифода мекунанд. вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, воситаҳои ахбори омма метавонанд аз рамзи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ васеъ истифода баранд.